яке аз омилҳои асосии пешгирии бемории сироятии коронавирус ин риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ба ҳисоб меравад. Кормандони сохтори тандурустии ноҳияи вахш дар самти пешгирӣ намудани аҳолӣ аз сироятёбӣ тадбирҳои зиёдеро андешида истодаанд. Маркази санитарии эпидемиологии ноҳия дар ҳамбастагӣ бо масъулини соҳаи тандурустии ноҳия барои безараргардонии кӯчаю маҳалҳо, ташкилоту муассисаҳо ва техникаҳои мусофиркашонӣ ба воситаи маълулҳои безараргардонӣ чораҳои заруриро роҳандозӣ намуданд. амалӣ намудани ин чорабинӣ тибқи нақшаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи вахш дар ҳамбастагӣ бо кормандони соҳаи тандурустӣ ин пеш аз ҳама эмин нигоҳ доштани саломатии шаҳрвандон ва пешгирӣ намудани бемории сироятии COVID-19 мебошад. мушоҳидаҳо нишон дод ки кормандони маркази санитарию эпидемиологии ноҳия аз тамоми шароиту имкониятҳо истифода бурда чораҳои безараргардониро тавассути маълулҳои безараргардонӣ амалӣ намуданд. зикр бояд намуд ки барои пешгирӣ намудани ин беморӣ дар маркази номбурда маълулҳои безараргардонӣ пурра таъмин мебошанд. дар ноҳия бошад қоидаҳои беҳдошти истифодаи ниқоб, фосилаи иҷтимоӣ риоя гардида табибон зимни қабули ниёзмандон пайваста бобати риояи ҳатмии қоидаҳои беҳдоштӣ тавсияҳои судманд медиҳанд. ёдрас бояд гардид ки вобаста ба синни сол давра ба давра шаҳрвандон бо энгузаронӣ ё ин ки ваксинатсия фаро гирифта шудаанд. пӯшида нест ки имрӯзҳо бемории сироятии коронавирус дар шаҳру навоии вилоят ба қайд гирифта шудааст ва беморон таҳти назорати доимӣ қарор гирифтани шаҳрвандон мутахассисони шариатшинос тадбирҳои лозимаро дар ин самт роҳандозӣ намуда истодаанд. аз суҳбат бо масъулини соҳаи тандурустии ноҳия бармеояд ки захираи маводи доруворӣ, маълулҳои безараргардонӣ ба қадри лозима захира гардида табибон итминон бар он доранд ки бо фаъол намудани корҳои таблиғотӣ дар самти пешгирии ин беморӣ муваффақ хоҳанд шуд. мувофиқи андешаҳои ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ омили асосии нигоҳ доштани солимии ҷомеа ин пеш аз ҳама риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ шаҳрвандонро лозим аст ки риояи гигиенаи шахсӣ ва ҷамъиятиро аз муҳити оила оғоз намоянд. танҳо дар сурати якҷоя ба иммунизатсия фаро гирифтан метавон пеши роҳи сироятёбиро коҳиш дод. холимуроди ниёзӣ, абдуғаффори саттор барои барномаи ахбор аз ноҳияи вахш.